дар ҳамин нафарҳо бисёр истифода мебарам. Бигем метавонам ки ба медкнижка гардум илтимос ҷавоб диҳем. Ман дар Тоҷикистон қарор дорам. Дар чорни списка ҳаст. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк модана фаромӯш накунед. хоб нафарҳое ки мехоҳем фаҳмем ки запретҳои шумо аз Россия кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависед, проверкаи депортатсия мекунад. Рақами давлатӣ ва ҳуҷҷати расмӣ барои скутерҳо. Қоидаи нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. соҳибони скутерҳо бояд воситаи нақлиёти худро ба қайд гузошта рақами давлатӣ гиранд. дар ин бора хабар додан бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе. ин тасмим дар асоси тағйиру иловаҳо бо қарори ҳукумат дар бораи тартиби ба қайдгирии давлатии воситаи нақлиёти механикӣ ва притсепҳо ворид карда мешавад. аз бозрасии давлатии автомобилӣ гуфтанд ки сабаби чунин тасмим зиёд шудани ҳодисаҳои садамавии нақлиёт бо айби ронандагони скутерҳо ва қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намекунанд ба қайд гирифта шудааст. дар ҳолати аз 40 км/соат зиёд будани суръат ва ҳаҷми муҳаррик скутерҳо бояд ба қайд гирифта шаванд. ҳозир бигем скутерҳое ки кору фаъолият мекунанд, бисёртар нафарҳое ки хизматрасонӣ мекунанд, дар сафчикӣ мекунанд, дар ҳамин нафарҳо бисёр истифода мебаранд. бигем ҳамин чизро бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе тибқи қарор ва тағйиротҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда гуфт ки бояд ҳатман дар қайд монда шудагӣ бошанд. яъне рақами қайди давлатӣ ва ҳамин чизро ҳам бояд ки гирифта шавад. дигар чӣ хеле ки мошина беномер ҳай мекунӣ и нарушени ба ҳисоб мерава, ҳамин скутерҳоро ҳам аз инҷа пас ҳамин хеле мешаванд. арзиши шаҳодатномаи ба қайдгирии скутерҳо 280 сомонӣ. пули рақами қайди давлатӣ 270 сомонӣ муайян шудааст. яъне ки утилизатсияи ин бошад 360 сомониро дар бар мегирад. қоидави ранги мошини мақсад автомобили сабукрав чӣ ҳуҷҷатҳое ки мекунанд, ирам ҳамон хел ба қайдгирӣ мекунанд, мақсад дар учет мемонед. зиндаву сарбаланд бошен. комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳо ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо границаи Қазоқистон бихоҳем биред, номтон дар чорни спискар ҳам боша, ҳамин одамо метавонанд шуморо бигзаронанд. номерошон мебирояд, занг занед, қатишон гап занед. Сабзалӣ нависондай. чӣ ба таможни Союз менависӣ? бовар кунед, як хелитра фаҳмондан бесполезни будай. 10 боро гуфтагӣ мекунам дар бораи чизе гап мезанам дар аввали видео, ҳамонро мегирам, номи видео мемонам. як нафари дигар нависондай. ассалому алайкум ака, ман инвалидам, 2 сол шид, ба мақсади лечение омадагиам ака. метавонам ки ба медкнижка гардум илтимос ҷавоб диҳем. раҳмат пешакӣ. бале, мисол дар Федератсияи Русия дар назар дошта бошен, лекин боз ҳатман ҳамун худтонро дар қайд доштагӣ бошем, дар қайди ҳамун духтуре ки лечение кардесин ва болои ин бояд регистратсиятон боша бародар. Одилов нависондай. мегӯм акаи Сорбон, ҳозир аиқа давидан документдавии Россия бирем камтарак бихонанд англисӣ, немисӣ, корейский. ягон касби дигар бомӯзам. ӯ выгодняй. гап дар илмай, дар дониш. бале бародар, дуруст қайд кардӣ. ҳар як тамон агар ҳамин дар як рӯз вақтҳои бекорӣ монда, вақти бекорӣ не, ҳамин як рӯз вақт ҷудо кунем, 1 соат дар омӯхтани ягон илм сарфш кунем, ин ба фоидаи хидмон мебошад, ба фоидаи миллат мебошад, ба фоидаи давлат мебошад. мақсад ин чиз дурустай 100%. бояд мо аз хид кунем ҳар як чизе ки ба ҳозира замона, ба ҳозира талабот ҷавобгӯ аст. қурбонзода нависонда. бародар салом, як савол. ба чӣ сабаб патента аннулировать мекунанд? ҳазор раҳмат. яке аз сабабош ҳамин ки пула пардохт намекунем. мисол ҳамин метавонад ки аннулировать кунанд. Салихов нависонда. ассалому алайкум акаи Сорбон, ман дар Тоҷикистон қарор дорам. дар чорни списка ҳаст. метавонам барам Россия, илтимос ҷавоб диҳед. агар дар ҳозира боша, яъне ки ҳамин рейсра дар назар дошта бошӣ, бале метавонӣ равӣ ва сразу аз пай ҳуҷҷатгузориёт бошай, документота 100% кунӣ. як нафари дигар нависондай. салом акаи Сорбон, яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? нафарое ки як фарзандан аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. азизов нависондай. телефони нав қатӣ рафтан мешавад? раҳмат ака. мешава рафтан. ҳамон проверкаи телефонҳо мекунанд, ягон камбудӣ наёванд, ягон проблема наёванд, ҳеҷ кас дар шумо кор надорад. яъне ки ҳар чиз аз худи одамизод вобастаи, ҳеҷ чизам фаромӯш накунед. зиндаву сарбаланд бошен, саволҳо кам бидан,
худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.